Бурной молодость была, отец твоя. Под восточным солнцем добрая душа. Ты с судьбой играл в решку и орла. Жизни сделал ты немало, и поднимем мы бокалы за твои года, за радость, чтоб 100 лет вы жили с мамой. Жизни сделал ты немало, и поднимем мы бокалы за твои года, за радость, чтоб ты с нами был всегда. Будь всегда здоров, мой отец без докторов, без давления, с днем рождения. Будь всегда здоров, мой отец без докторов, без давления, с днем рождения. Твое слово главное у нас в семье. Ты родной и в Самарканде, и в Москве. А для внуков деда Боря лучший дед. С гордостью он мудрый им дает совет. Жизни сделал ты немало, и поднимем мы бокалы за твои года, за радость, чтоб 100 лет вы жили с мамой. Жизни сделал ты немало, и поднимем мы бокалы за твои года, за радость, чтоб ты с нами был всегда. Будь всегда здоров, мой отец без докторов, без давления, с днем рождения. Будь всегда здоров, мой отец без докторов, без давления, с днем рождения. Будь всегда здоров, мой отец без докторов, без давления, с днем рождения. Будь всегда здоров, мой отец без докторов, без давления, с днем рождения. Будь всегда здоров, мой отец без докторов, без давления, с днем рождения. Будь всегда здоров, мой отец без докторов, без давления, с днем рождения. Будь всегда здоров, мой отец без докторов, без давления, с днем рождения. Ба ҳар чӣ бӯи ватан медиҳад, салом, салом. Ба ҳар ки ишқ ба мо медиҳад, салом, салом. Ишқро барои мо мухлисон медиҳанд, ки аз паси ана ҳамин касбу кор бо ана ҳамун ниятҳои нек, ки мо муҳокамаҳоро мехонем, оғоз мекунем кори худро. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Имрӯз ҷамоаи мо ҳозир ҳастем дар деҳаи Миронқули шаҳри Самарқанд, дар яке аз деҳаҳое, ки инсонҳои хеле ки хоксору самимию меҳмондӯст ҳастанд. Имрӯз бошад дар хонаводаи Бозорбобо барои табрик кардани ҷашни зодрӯзашон, ки 75 сола шуданд аз мусофират, аз номи Нуриддин ака, ки дар Португалия ҳастиянд. Албатта, падари азизро табрик мегӯем. Ҳамроҳи шумоён ба ҳам мебинем. Бо мо бошед, бо шабакаи Шаҳно рафтем. Ассалому алайкум, модарони азиз, ассалому алайкум, падарҷонҳо, мардуми Миронқули азим. Ба хонаводаи яке аз он инсонҳои хоксортарину самимӣ Бозорбобо хушомадетон мегӯем. Барои мо лозим мешаванд, албатта, Бозорбобо якта барояшон қарсак занем. Мо ваъда карда будем, ки дар зодрӯзашон мебиёем. Омадем барои шумо табрик кунем. Якта қарсак мезанем барояшон ва албатта муаллима, шумо низ таклиф мекунем. Муаллимаи азиз Холиқова, марҳамат, наздиктар местем. Падари осори Пешашон ма мерем ҳозир хоҳанд агар. Саломат, муборак шавад зодрӯз. Имрӯз аз уҳдаи лафзи худ баромадем. Ҳамон рӯзе, ки ҷашни зодрӯзи муаллима буд, шинед ба ҳазур. Ҷашни зодрӯзи муаллима буд, берун баромадему суҳбат кардем. Гуфтанд, ки тобистон ҷашни зодрӯзи ман аст. Ман гуфтам, ман албатта мебиёям барои шумои табрикгӯӣ. Бозорбобо, зодрӯз муборак. Рӯзи таваллудро муборакбод мегӯем. Имрӯз медонем, ман аз номи ки омада гомоям? Имрӯз аз номи фарзанди азиз. Ки дар мусофират ҳастанд дар шаҳри хориҷа, дар шаҳри Португалия. Нуриддин ака хостанд шумоя табрик гӯянд. Падари азиз, падари ғамхор, албатта, ҳозир ки мана ман дар мусофират гаштам, ана ҳамон меҳри падариро низ барои фарзандони ман дода истоданд. Ҳамеша сиҳат саломат бошанд. Ман дар рӯи дунё аз ҳама инсони бою беғам ҳастам, албатта, чаро ки дар сар падар дорам, модар дорам. Қиблагоҳи хонадонамон, фариштаи хонадонамон зодрӯзашон аст. Албатта, барои падарам расонед, ки ман фарзанди нағз ё ганда намедонаму, лекин дар ҳаёт аз ҳама падари беҳтарин ман дорам. Ҳамин гуфтаниҳома фақат барои падарам расонед. Шуд, ман ягон маротиба чашмашон ба нигоҳ карда ман нағз мендегема гуфта натонистам, чаро ки ман фарзанд ҳастам, аз уҳдааш намебароям, аз чашмонашон шарм мекунам. Лекин ту рафта аз номи ман расон, ки падарама дӯст медораму ёд кардам, дуоҳояшона, сарзанишҳояшона, ҳама ҳамаша ёд кардам. Ва албатта, фақат худашона эҳтиёт кунанд, дар сари мо фарзандон сиҳат саломат бошанд, барои мо бахту тахту давлат аст. Барои падарам расонед, ки чашмаҳои аз муҳаббат нуршарор дорад падар, синаи монанди оташ шӯълавар дорад падар. Бо нигоҳаш пай барад аз ҳолати фарзанди худ, аз ҳама рози ниҳони дил хабар дорад падар. Дар вуҷудаш зарраи номардумӣ мавҷуд нест, ҷуз ҷавонмардӣ куҷо фикри дигар дорад падар. Баҳри иқболу саодат дар набарди зиндагӣ аз сари ҷони азизи худ гузар дорад падар. Бозор бобо, Нуриддин ака, суҳбат кардем, гуфтан ҳамин зиндагӣ ба мо пастию баландиҳои зиндагия дидему, ана ҳамон вақт ба дидам, ки падар чӣ хел мешудааст. Падар барои фарзанд ҷонашро фидо мекардааст, мехостааст, ки фарзанд аз ҳама инсони хушбахт бошаду ан ҳамин пояш ба ҳатто ки хол нахарад. Ва имрӯз бошад, ман ният карда будам, ки дар юбилеяшон, дар ҷашни зодрӯзашон ман як орзуи калон доштам: дар пеши халқ ҳамчун шукрона гуфта барои Худованд, барои ҳастии падарам ҷома мепӯшонам. Ва аз калонсолон як нафарашонро таклиф мекардем. Аз калонсолон, марҳамат, барои имрӯза соҳибҷашн аз номи Нуриддин ака, ки дар ин ҷо ҷома тайёр кардаанд, барои падари азиз рамзи ташаккурро албатта мепӯшонанд. Марҳамат, зодрӯз муборак бошад мегӯем. Муборак бошад, зодрӯз муборак. Летает время и бегут года. Бурной молодость была, отец, твоя. Под восточным солнцем добрая душа. Ты с судьбой играл в решку и орла. Жизнь сделал ты немало. И поднимем мы бокалы за твои года, за радость, чтоб 100 лет вы жили с мамой. Жизнь сделал ты немало. И поднимем мы бокалы за твои года, за радость, чтоб ты с нами был всегда. Будь всегда здоров, мой отец, без докторов, без давления, с днем рождения. Будь всегда здоров, мой отец, без докторов, без давления, с днем рождения. Аз номи набера, аз номи Парвоноӣ, албатта, ҷомаҳо ҳаст барои бобоҷони азиз, барои қиблагоҳи хонадон. Муборак бошад. Твое слово главное у нас в семье. Ты родной и в Самарканде, и в Москве. А для внуков деда Боря лучший дед. С гордостью он мудрый им дает совет. В жизни сделал ты немало. И поднимем мы бокалы за твои года, за радость, чтоб 100 лет вы жили с мамой. В жизни сделал ты немало. И поднимем мы бокалы за твои года, за радость, чтоб ты с нами был всегда. Будь всегда здоров, мой отец, без докторов, без давления, с днем рождения. Будь всегда Бошад. Бозор бобо, зодрӯз муборак, рӯзи таваллудро муборакбод мегӯям. Рождения. Имрӯз албатта рӯзи хурсандӣ аст. Бозор бобо, Бозор бобо, аз ин тараф ана инҷо ёни муаллим бобо мешинем. Бозор бобо, ҳамроҳи ҳамин муаллимаи азизи мо чанд сол шуд оила бастагоҳтон ба? Чанд сол шуд, муаллима? 50 сол. 50 сол ин қадар зебо, фаровон зиндагӣ кардана сираш чӣ ба? Фақат ҷим истода на, якта қарсак занем. Ташаккур, ҳазор раҳмат мегӯем. Ин хел инсонҳои хоксор, аҳлу фаҳм дар ҷаҳон кам ҳастанд. Ин оиларо мана мо тариқи оинаи нерӯгин ба ҷаҳон нишон медиҳем, ки оилаҳои навбунёд аз ин хел оилаҳои кӯҳансол намуна гиранду дар зиндагӣ, дар пастию баландиҳои зиндагӣ албатта тоқат кунанду дастгири ҳамдигар бошанд. Муаллима, ҳазор раҳмат мегӯем барои тарбияи ин хел фарзандҳои нек, албатта барои ин хел оилаи оботу зебо. Ҳамеша сиҳат саломат бошед. Шумоёнро ба зиёрати Каъбатилло Худованди Карим насиб гардонад, ҳоҷиёнаву ҳоҷибобо шудан барои шумоён насиб кунад. Имрӯз ҷашни зодрӯзи падар аст дар хонадон. Ҳарчанде ки ҷашни зодрӯзи Бозорбобо аст, барои муаллима Холиқова гулдаста аст. На, гулдаста канӣ, барои муаллима месупорем. Марҳамат, барои онаҷономон. Зодрӯз муборак бошад. Ва албатта барои ҳар дуяшон ширинӣ тайёр кардем. Ҳозир Бозорбобо болои торта мебинем 75, лекин 75 ба монанд не. Росташ, муаллима чанд сола ба монанд? Ҳоли нав 18 сола, муаллима 17 сола. Бигзор хеле ҷавонии хушчақчақӣ шумоёнро тарк насозад. Марҳамат, марҳамат. Ana ilkay hukne va gulkuna injaki. С днем рождения! Льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. Муборак бошад. В понедельник или среду, мне без разницы, приеду, потому что день особый на табло календаря. Хоть на Мазде, хоть на Порше, хоть на Жигули до Польши. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. С днем рождения! Льются поздравления. Здесь сегодня кайф и Раҳмат. танцы без Ташаккур мегӯем. Муаллимаи азиз, монда набошед. Бигзор анам хеле 50-солагӣ ман имсол ақди никоҳ будааст, Худо кунад, ки садсолагиҳоро ҷашн гирифтан насиб кунад. Ҳеҷ вақт шуморо албатта ин хеле сиҳат саломатӣ, ки ганҷинаи бебаҳотарин аст, тарк насозад. Касал нашавед. Албатта барои шоҳсутуни хонадон, оилаи хонадон якта ниятҳои некатон бошад, мешунавем. Марҳамат. Хуш омадед, ёру дӯстако, ҳамқишлоқо, ёру биродарако, хешу таборако, ҳамсояко. Нури дидам тоҷисам, ҳурмат кунда, Худои таоло шуморо ҳурмат куна, илоҳӣ. Илоҳим, оили ҳамотуна тенҷӣ, танисиятӣ, хотираки ҷамил боша, Худо, Худованди Карим. Илоҳим, ман кати бобоям 7 солагиҳомон 11 сол якҷо хундем, институтта хундем. Ина бине, ки 50 сол бо якҷо зиндагонӣ карда шуд. Бисёр марди оқили доно, марди бо тартиб, марди бо интизом, барои фарзандам пурбардор, барои фарзанда бисёр падари меҳрубон ҳастанд. Ягонта фарзандашона ҷанг намекунанд, ягонта. Ё ки ту ҳамту будем, ё иту шудем, фалон будем, и хеле гап нест. Инаш камчилик аст, камчилик ина мекунад, ини барашм, ини мекунад. Ҳамин хеле инсони хушгап, хушмуомила ҳастанд. Албатта, аз номи фарзандон, аз номи асли маҳалладошо, хоҳару ёру бародаракон аз шумо худам миннатдорӣ мекунам. Илоҳим, ҳамвақт соғ саломат бошед. Илоҳим, шумо ҳам монанди мо некбахти некрӯзӣ шавед. Ҳамин синатҳоя бинем, хусусан шумо. Барои сухандониятон умрати дароз, ҳамвақт дар сари фарзандо соғда, ҳамвақт дар маъракаҳои мардум гардед. Илоҳим, Худо пенҷи канисати хотираи ҷамил. Хуш омадед, бо мегум хушомадед, хушомадед, ҳама якотон хуш омадед. Ҳазор раҳмат, ташаккур мегӯем. Ҳоҷиёна, барои бародар албатта ниятҳои нағзу нек аст, марҳамат. Ассалому алайкум, меҳмонони азиз, хоҳарони азиз. Ман имрӯз дар хонадони додаракам рӯзи юбилеяшон шуда истодааст. Ман аз ин фурсат истифода бурда, ба додарам, ба Янгамулон умри дароз, ризқи фароз орзумандам, ба корҳои ояндаашон муваффақиятҳои нав ба нав орзумандам. Ҳама вақт дар лабашон ханда канда накунад, ҳама вақт димоғошон чоқ гардад, пири ба давлат шаванд, илоҳӣ. Раҳмат, ҳазор раҳмат. Мана аз мусофират моро Нуриддин ака дида истода. Не, кадом телефон ба Нуриддин ака, марҳамат, биёред кани, якта ниятҳои некашонро шунавем. Нуриддин ака, суханҳои табрикотӣ чор қатор ми, шиш қатор шеър аз ёд кардагӣ гуфтан, агар аз ёд аз хотирам набарояд, мехонам гуфтан. Марҳамат, тайёр мешумо? Табрика, табрикро албатта аз номи шумо расондем. Сиҳат саломат бошед. Падар модар бисёр ҳам шуморо ёд карданд. Соғ рафтед, саломат биёед. Ҳамеша падар модарро тоҷи сар кунед, ки имрӯз мана бо дуоҳояшон шумо ба ин дараҷаҳо дар мусофират анам хел ҷавон шуда гаштед, мусофирӣ багаштед. Худованди карим шуморо дар паноҳи худаш нигаҳ дорад. Ҳазор раҳмат мегӯем. Боз як муаллима ҳаминҷо буданд, куҷо гурехтанд? Муаллима, наздиктар местем, марҳамат. Албатта, ниятҳои некро барои имрӯза соҳибҷашн мешунавем, марҳамат. Ассалому алайкум, ҳамдеҳагони азиз. Мана имрӯз дар даргоҳи бародари азизам, ин бозорака барои мо поччо нестанд, бародар ҳастанд. Бародари азизам ҷашн аст, зодрӯз аст. Ман аз номи тамоми оилаи раҳматҳо анамин бародари азизро бо зодрӯзашон табрик мекунам. Баробари ин хоҳари азизамро низ бо ҷашни 50-солагии тӯяшон табрик мекунам. Илоҳо, инҳо ҳарду ҳамроҳ пирҳои бадавлат шаванд, ҳузури фарзандаконашонро бинанд, доимо сиҳату саломат бошанд. Хоҳарам барои мо модар ҳастанд, бозорпочон барои мо бародар ҳастанд. Илоҳим, сиҳату саломат бошанд, сад бадароянд. Ба ҳамин бародарам мегӯям, ки чу Саъдии пир гардед, хам набинед, чу Саъдии пир гардед, хам набинед, чу Ҳофиз шод бошед, ғам набинед, чу Сино оқилу фархунда бошед, чу Ҷомӣ бардилу бардида бошад. Илоҳо, ҳар дуятон ҳам аз рӯзҳои нек саратон берун нагардад. Ҳузури фарзандона бинед, набератӯя бинед, боз абераҳои қатора бинед. Нуриддинҷон, ту ҳам дар куҷое ки бошӣ, илоҳим, дар пушту паноҳи Аллоҳи таоло бошӣ. Ҳамвақт туро Худованди карим нигаҳ дорад, соқу саломат, бо дастҳои пур, бо киссаҳои пур ҳаминҷа бо оғӯши ҳамин падару модар баргардӣ. Фарзандаки азизам, ба корҳои ту омад, ба киссаат даромад. Ҳусейнҷон, барои он ташрифе ки ба инҷо омадед, миннатдорӣ изҳор мекунам. Фарзанди азиз, илоҳо, фақат дар рӯзҳои неки мардум хизмат кунед, бо ҳамроҳи ҳамсаратон пири ба давлат шавед, ҳузури шумоёнро модару падар бинад, шумо ҳам ҳузури фарзандакони худро бинед. Ҳамаатон ба ҳамин даргоҳ хуш омадед. Нури дида, тоҷи сар. Барои диққат ташаккур. Раҳмат, муаллимаи азиз, ташаккур мегӯем. Ва албатта, кани набераҳо ниятҳои нағз мегуфтагошон ҳаст, шеър мехондагиҳо ё ҳама рақс ба муштоқ ме? Ассалому алайкум, меҳмонони азиз, ба даргоҳи падарам хуш омадетон. Имрӯз дар ин даргоҳ рӯзи зодрӯзи падарам шуда истодааст. Падарҷони ман дар синни 75 даромаданд. Илоҳим, падарҷони ман дар сари фарзандони худ. Невара абайраҳои худ соғу саломат бошанд. Раҳмат. Албатта, ҳар як суханҳо исботаш китӣ. Марҳамат. Пеш аз ҳама бонувон, модаронро ба рақс таклиф мекунем. Баъд аз он агар бинем, албатта ниятҳои некро расонем. Каме Рамизҷон, гурехтан ме? Гирифта, баъд аз он монанди онҳо пиру ба давлат шавед. Зодрӯз муборак. Марҳамат, сурудҳои шӯх якҷоя мерақсем, хурсандӣ мекунем. Зодрӯз муборак. خوش آمدت نغز میکر سلامتت کی بازن آمدت ای بچه خوش آمدت السلام خوش آمدت نغز میکر سلامتت کی بازن آمدت ای بچه خوش آمدت. کجا شما دختر ازبکا بیا کنه آخ شیرین زما. انا بالا مت تاجیک گپر یا کجا کجا ده باشم قطر وات. Ana bolani matyapti, tojikcha gapiryapti, da kujo kujoda boshimni qotiryapti. Assalom, xush omaded, nag'mikor salomated, kayvozana omaded, ey bachcha xush omaded. Assalom, xush omaded, nag'mikor salomated, kayvozana omaded, ey bachcha xush omaded. Ana bolani matyapti, tojikcha gapiryapti, da kujo kujoda boshimni qotiryapti. Yoyib 40 quloch davralarda o'ynasin onam, farishtadek yoyib 40 quloch davralarda o'ynasin onam. Bolam debon bo'lar fidoyi, orzulari poktur samoyi. Bolam debon bo'lar fidoyi, orzulari. Qo'l ukajon qo'rqmas bahodir, ona duosiya har nega qodir. Qo'l ukajonim qo'rqmas bahodir, ona duosiya har nega qodir. Xizmatida bo'layin hozir, davralarda o'ynasin onam. Xizmatida bo'layin hozir, davralarda. So'zi uchqur, nafaslari o't, yuragida tafti so'nmas cho'g'. So'zi uchqur, nafaslari o't, yuragida tafti so'nmas cho'g'. Boshim egib qilayin qulluq, davralarda o'ynasin onam. Boshim egib qilayin qulluq. Бозор бобо, ҳама мавзӯъ ба шеър аст, а? Модарони азиз, модарон, як дақиқа диққат мекардем. Ҳама мавзӯъ ба падар, ба бародар, ба модар, ба ишқ ба шеър асту боғҷа ба шеър нест. А? Нест. Мо аз шоир узр мепурсем, рӯҳаш шод бошаду як шеърашро дағал кардем, хато кардем, иваз кардем. Гуфтем ки то тавонӣ боҷаҳоро гум макун, боҷаҳои меҳрабонро гум макун. Дар ҷаҳон бебоҷа гаштан мушкил аст, мушкил осон кун, боҷаҳоро гум макун. Кани ҳам боҷаҳатон ҳамиҷа бошанд, агар барояшон шеър навистем, аку бояд якта хушра карда табрик карданашон дар кор. Марҳамат, марҳамат. Баъди ин қадар шеър бояд табрик кунед. Эй, мардакҷон. Чӣ мегӯем? Мана инҷа давра шитем, ҳамаомонакун. Мана имрӯз рӯзи зодрӯзи боҷа будай. 75 дар омадиам. 76, ҳа, як сол, 76 дар омадиам. Ҳаме гиҷае боше, соғ боше, мана ойтим кити қӯша пир шаве, 100 да дурейлем. Ҳама вақт хушу хурсанд шавед. Мо чӣ мегӯем охир? Ҳамин, раҳмат. 100 да дуре. Баъди вай шеърҳо илҳом омад, ниятҳои нағз баромад, мана гулдастаям омад аз номашон. Раҳмат бигӯем. Ҳарамту, раҳмат. Бо ҳастам ин боҷаҳо, бо табрик мекардагиҳо, марҳамат. Марҳамат. Ин ду қатор бо шеъраш ин одам ба тааллуқ дорад. Ду қатораш ин одам. Агар хоҳед, бо ду қатори дигар мебофем ҳозир. Марҳамат. Гапзан, Зокирҷон. Мехоҳам муаллим гап мезанад охи. Муаллим адабиёт бошӣ. Гап. Фурқат, Фурқат гултие. Мана, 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 боҷа ба табрик кун. Ҳамдиҳагони азиз, мана имрӯз дар як шаби фархунда гӯя мешавад, як шаби зебо, як шаби бисёр, як шаби пурхайр, ки Худобобои мо имрӯз рӯзи ҷашни 75 сола ё 76 солагишон ҷашн гирифта истодем. Аз ҳамин фурсат ман истифода бурда, Худобобо мехоҳам, ки илоҳим ҳар сол ҳамин хонашон ба ҷамъ шавему бисёр мӯл шавем, кам нашавем, мӯл шавему ҳар сол ман хел мизи пур нозу неъмат кушояну мо омада дар ҳаминҷа шида табрик карда, боз 100 сол илем сар бадара, ҳар соли дигар омада ҳаминҷа ҷамъ шуда нишаста рӯзи зодрӯзи Худобобоя ҷашн гирем. Ба эътиборатон раҳмат. Раҳмат, ташаккур. Муборак бошад, зодрӯз муборак, ҳазор раҳмат. Ва албатта, барои диққататон ташаккур мегӯем. Меҳмонони азиз, бори дигар ба имрӯза рӯзи хурсандии хонавода хуш омаданд. Дар хизмати шумо албатта ҷамоаи Шаҳнон буданд. Ташаккур, иштиҳоҳои хуш барои шумо, раҳмат. Инак, бинандаҳои азиз, ҷашни зодрӯзи Бозорбоборо бо як дараҷаи аъло гузарондем. Албатта, рӯзҳои хурсандӣ ва табрик кардем аз номи фарзандонашон ва албатта пешкаши шумо кардем. Бо мо бошед, бо шабакаи Шаҳнон. Худро эҳтиёт кунед, дар паноҳи Худо бошед, раҳмат.